Салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Шохи Тиҷи. имрӯз дар бораи спутники 46 градус гап мезанем ки каналҳои хеле хуб дора. бари шумо пешкаш мекунем. лаган хайнем хел места иншалло ки медроем меню Q диапноз слепой поиск метем. ба ин ҳами кодҳо метавонед шумо дар база бизанед, лагана то бутен. поиски мо ба анҷом расид, бародарони азиз. якам канали Азарбайҷон аст. CBC Азарбайҷон кино ҳам мешавад ба забони русӣ. сеюми MTV Азарбайҷон канали мусиқӣ аст ва Грозный канали Чеченистон. ёшам канали Азарбайҷон, ёш канали мусиқӣ ба фикрам ба забони туркия. ҳеҷ часпид хулоса ки ёшуқа канал нестанд. хай мақсади мо аз ин каналон буд. мақсад кадаме ки мехоҳад ки барои кино бубоид спутники 46 ҳастанд. каналҳои ҳафтум каналҳои қирғизистонанд, ане ки кино мақсад мультфилм чи программа шо ба забони русия New TV кино рафтестай переводаш русские. Next TV НБТ, НБТ СТС, короче программа СТС мешавад. ягон барнома ба қазоқӣ мешавад, дигар программа ТНВ Татаристон ё ТНВ Қирғизистон аст. баъд РЕН-ТВ ҳама барномаи РЕН-ТВ мешавад. ягонта барномаи қазоқӣ шавад мешавад. хулоса бародаро ҳамқа канал мегира 24 канал пушид. канали аянани канали хуба мақсад ҳаҷан кинои подписаться ва лайка фаромӯш намекунед. то видеои оянда. саломат бошед дӯстон. дастгирӣ ҳаёт надорем.